Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон, хоҳарон ва тамошобинони гиромӣ, шукру сипос махсуси Худованд аст, ки барои мо бандагон рӯзро барои талаби ризқу рӯзӣ ва шабро оромиш сохт. дар баробари ин ки мо ба тавассути хоб истироҳат мекунем, боз мо метавонем ба тавассути хоб ояндаи наздикро, мушкилотҳо ва хушбахтиҳои зиндагиро бубинем. мисли ҳар вақта бо шумо ҳастам ва ман мехоҳам дар имрӯза сабзавотҳоро барои шумо баён кунам ва ҳар як хобе ки мо табир намуда будем албатта дуруст аст, зеро он вобаста ба миҷоз аст. касе ки миҷози гарм дорад ҳеҷ гоҳ хоби миҷози хунукро яъне сардро намебинад ва касе ки миҷози сард дорад ҳеҷ гоҳ хоби миҷози хунукро намебинад. хулас мехоҳам имрӯз дар бораи сабзавотҳо барои шумо маълумот диҳам ва сабзавотҳо дар хоб чӣ табир доранд. сабзавот дар хоб нишонаи бо заҳмату меҳнати зиёд ба даст овардани насибаи ночиз аст ва ҳар як сабзавотро иншоаллоҳ барои шумо баён мекунам. ҳар нафаре ки дар хоб бо имҷон мебинад баъди хастагии зиёд дар зиндагӣ муваффақ мегардад. гулкарам дар хоб ҳамчун марди деҳотии бадхашм табир мегардад. каду шахси бемор каду хоб бубинад шифо меёбад. каду дар хоб нишонаи рафъи мушкилот ва аз худ сохтани илму дониши дар кори аст. ҳар қадаре ки дар хоб хӯроки кадугӣ зиёд истеъмол карда шавад, ҳамон андоза инсон илму дониши зиёд аз худ мекунад. лаблабу нафаре ки лаблабу хоб мебинад дар зиндагиаш ҳодисаи хуше рух медиҳад. пиёз нафаре ки пиёз хоб мебинаду онро истеъмол намекунад нишонаи нек аст. агар пиёзро истеъмол кунад хуб нест. тоза кардани пиёз маънои онро дорад. ин нафаре ба шумо хушомад мезанад. сабзӣ дар хоб дидани сабзӣ нишонаи андӯҳ аст. дар даст қапидани сабзӣ бошад аз осон шудани мушкиле дарак медиҳад. дар хоб истеъмол кардани сабзӣ нишонаи бурдборӣ ва муваффақият дар корҳо аст. тарбуз ҳомиладории занро барои зан ва издивоҷро барои духтарон пешгӯӣ мекунад. рафту инсон дар хобаш дасташро ба осмон дароз кардаву тарбуз мехӯрда бошад, ба наздикӣ ба орзуи дилаш мерасад. тарбузи зард беморӣ асту тарбузи сабз молу мулк. ба хонаи худ партофтани тарбуз аз марди наздикон дарак медиҳад. харбуза ҳар нафаре ки харбуза хоб мебинад дар корҳояш муваффақ мегардад. қаламфур дар хоб далел бар ғам ва андӯҳ аст ва хӯрдани он далел бар газан ва зиён мебошад. сир хӯрдани сир дар хоб далел бар моли ҳаром аст. бодиринги бузург рамзи саломатӣ ва муваффақият дар тиҷорат аст. теъдоди зиёди бодирингҳои хурд нишонаe аз тӯҳфа аз дӯстон аст. ва ё дар таъбири дигар ин аст ки бо касе ки солҳои зиёд ӯро надида будед, хабар надошта будед, дар бораи ӯ хабар пайдо мекунед. картошка дар роз хӯраму хушӣ гузаштани як рӯзро ва дар тиҷорат муваффақиятро нишон медиҳад. помидор дар хоби мардон хуб нест, аммо дар хоби занон хуб аст. помидори сурххубӣ ва помидори сабз бошад хуб нест. ин буд якчанд сабзавоте ки мо табир намудем. бародарон, хоҳарон ва ҳар касе ки ин наворро гӯш кард, агар касе аз шумо хобе дид ки дар ин табир набошад, шумо ба мо комментария кунед. мо иншоаллоҳ ба хости аллоҳ субҳонаҳу ва таоло ҷавоб мегардонем. боқӣ сарбаланду пирӯз бошед.